ассалому алайкум. дӯстони гиромӣ, бародарон, хоҳарони азиз, обунашавандагони канали мо бо коргарон шогирдонамон тасмим гирифтем ки ин каналро оғоз кунем. мақсади оғозкунии ин канал аз чист? бисёре дар ютуб, дарсомонаҳо бисёр каналҳои худомӯзӣ ҳастанд ки бисёри онҳо ин программое ки ба тараққиёти замони ҳозира сахт вобаста аст, бо забони русӣ аст. бинобар ин мо кӯшиш кардем, ҳаракат кардем ки ҳамин омӯзиши программаҳоро бо забони тоҷикӣ чӣ ташкил кунем. ҳамдиёрони мо, ҳамзабонони мо ин программаро омӯхта дар ҳаёти худ ин ё он ихтисосба чӣ соҳиб шаванд. канали мо аслан кадом курсҳо, кадом дарсҳоро дар бар мегирад? асосан курсҳо, дарсҳое ки бисёр барномаҳое ки бисёр ба тараққиёти замона сахт вобаста аст. ба монанди программаи динес, бухгалтерия ки медонед бисёри корхонаи фирмҳо ҳисоб-китоби худро, отчёти худро бо ҳамин программа мебаранд. барномаи архикад ки медонед инженерон дар соҳаи худ истифода мебаранд барои тайёр кардани ягон проект. албатта архикад, график софт бисёр зарур аст. мо ин программаро низ дар омӯзиш гузошта метавонем дар оянда мебинем иншоалло дар канали мо. программаи Adobe Photoshop барои коркарди расмҳо, хел ки медонед бисёри компанияи рекламавӣ ҳамин Adobe Photoshop, CorelDRAW-ро истифода мебаранд. инҳоро дар план дорем мо дар гузоштан дар сабт дар канали мо. программаи Excel, Microsoft Office ҳарчанд ки программаи оддӣ ҳастанд, лекин бисёри нав ёдгириҳо инҳоро наметавонанд. бисёри мо омӯзиши ин программа низ дар канали худ мегузорем. боз дар оянда дар канали худ мо омӯзиши программаи HTML, CSS, JavaScript, PHP-ро мегузорем ки чӣ медонед ҳозир бисёри сомонаҳо, бисёри сайтҳо ба воситаи ин программаҳо чӣ сохта мешаванд. касоне ки ин программаро меомӯзанд соҳиби ягон ихтисоси баланд, ягон программисти бахувват, ягон программисози бақувват чӣ шуда метавонанд. албатта чӣ хел ки медонед замони ҳозира замони технологияи информатсионӣ аст. яъне касе ки бо информатсия сару кор мекунад, касе ки бо программаҳои информатсионӣ кор карда метавонад, дар ин замона ягон соҳиби мутахассиси хуб шуда ҳисоби зиндагиро меёбад, ягон кор карда метавонад. бинобар ин шунавандагон, касоне ки кӯшишу ғайрати зиёд доранд ба омӯзиши ин хел программаҳо, мо ҳамавақт бо онҳо ҳастем. касе ягон шунаванде, ягон обунашаванде ки агар ягон фикру дархостҳое ки дошта бошед, албатта дар зери канали мо дар комментарияҳо нависед. мо албатта фикру дархостҳои шуморо ба назар гирифта, хоҳишҳои шуморо ба назар гирифта, албатта ба канали мо ягон навигарӣ медаронем, ягон сабти нав медаронем ё ягон ислоҳ камдиҳашро чӣ ислоҳ мекунем. программаи ҳозирзамон албатта ба замони ҳозира бисёр зарур аст. бисёри фирмаҳо, компанияҳо вақте ки ба худ ягон коргар қабул мекунанд, онҳо албатта коргарро бо ёрии тест санҷишҳо қабул карда мегиранд. шумо пешниҳод мекунед ҳуҷҷатҳои худро, дипломҳои худро. ҳозир дипломҳои ҳуҷҷатҳои на он қадар боварӣ ҳаст ба онҳо. яъне дипломи нишондодии шумо мутахассиси шуморо нишон дода наметавонад. онҳо шуморо ягон тест дода, ягон фармоиши намунавӣ дода шуморо санҷиш мекунанд. агар шумо санҷишро хуб гузаред, шумо исбот карда метавонед ки мутахассиси чӣ ҳастед, хуб ҳастед. агар шумо ин тестҳои фармоишонро иҷро карда натавонед, албатта ин дипломи шумо, ҳуҷҷати шумо ҳеҷ ихтисосмандии шуморо нишон дода наметавонад. барои ҳамин ҳам мо ин каналро кушодем. ин канал мисол канали ин хел теоретикӣ нест, ин канали практикӣ аст, яъне таҷрибавӣ аст. мо барои ҳамин дар канал ҳар як омӯзиши программа, яъне барномаҳоро бо таври оддӣ дар видеоуроко, дар шакли видеоурок бо таври оддӣ пай дар пай ҷойгирӣ мекунем ки омӯзиши ин программа ё он барнома
барои шунаванда тамошобин ва барои обнишонандаи мо омӯзишаш чӣ осон мегардад. Яъне шумо пай дар пай ҳамин видеоурокро наворро дида такрор мекунед. Аз рӯи ҳамин наворҳо шумо пай дар пай чӣ ёд гирифта мероед. Аз ҳолати оддӣ то душворшавии программа мо ҳамин хел оддӣ чӣ ёд медиҳем. Бинобар ин мо хурсанд мешавем аз ин канали кушодаи мо вақте ягон кас, ягон шунаванда, ягон тамошобин аз ин канали мо баҳра бурда ягон программаро коркуниро ёд мегирад ва дар оянда дар ҳаёти худаш, дар таҷрибаи худаш ҳамин истифода бурда донишҳои худро сайқал дода истифода бурда соҳиби ягон ихтисоси хуб мешавад. Мо бениҳоят чӣ аз ин хурсанд мешавем. Чӣ хеле медонед замони муосир, замони то рафт пешрафт истодааст. Шумо бояд фақат дар омӯзиши ягон чиз шавед, яъне худро тараққӣ диҳед. Вақте ки шумо дар худро тараққӣ медиҳед, албатта бо замона чӣ баровар меравед. Бинобар ин канали моям барои ҳамин ташкил шуд, ки ба замона мувофиқ ҳамин хел программаҳои партоем, ки мо ҳамун программаро инсонҳо, ҷавонҳои нав омӯзанд, ёд гиранд ва барои пешравии худ ва пешравии ҷомеа чӣ саҳми худро гузоранд. Бозори меҳнатии дунё, мисол Тоҷикистон, Россия, СНГ ба ҳамин мутахассисои ҳозири замон хеле чӣ талабот сахт аст. Бозори дунё ҳамин мутахассисои ҳозири замон бениҳоят ба чӣ ба замони ҳозир мувофиқондагии программи тонстики одамо бениҳоят ҳамин мутахассисҳо талабот зиёд аст. Шумо ин программаҳои барномаҳо ёд гирифта, албатта ягон ихтисоси худро ёфта соҳиби ягон ҷойи кори хуб шуда метавонед. Асоси ташкили ҳамин канали мо ҳам ҳамин буд, ки чӣ шунаванда, тамошобин канали моро ёд гирифта ягон дар ҳаёти худ истифода бурад, ягон соҳиби кори ҷойи хуб чӣ шавад. Бинобар ин канали моро дастгирӣ кунед, обуна шавед, подписчик шавед. Дар оянда мо дар наворҳои худ, дар сафҳаҳои худ чизҳои нав ба нав, программаҳои нав ба навро мегузорем, ки шунавандаи мо, подписчикҳои мо аз он баҳра бурда барои худ ягон чиз чӣ истифода буранд. Дар паноҳи Худо дар оянда бо мо бошед. Худоҳофиз.